ассалому алайкум дӯстони азиз, ногуфтанамона пеш аз саҳначаро тамошо кардан ман ба шумо инҷа як компания ширката тавсия метавам. Ширкати акаи Манучерҷонай дӯстони азиз, яъне границаи Қазоқистон такси мезанад. Пеш аз саҳначаро тамошо кардан марҳамат кардин, инҷа болои экран номерошонро мемонам. марҳамат карда аз номи канали Бобои Холдоргоҳ занг занед. иншоалло ҳамин территорияи Москва ки ҷойда бошед рафта аз хонаҳотон гирифта ба хости худо соқ саломат бурда граница меёрад. марҳамат карда ин ҳамҷа рақамошонро мемонам. аз номи канали Бобои Холдоргоҳ ҳатман занг занед. лайкам фаромӯш накунед. зинда бошед. товар дар дасташ чикор мекунад? чӣ гапай духтаро? командир дар дасти товар дар лаби об чикор мекунад? Я тавба иналаю қурғон кекра чӣ бала шуда боша ин командира? Я тавба командира биёд дар дасту я табари калала дар лаби об истодаи? Бес мен як рафта бипурсам. Ҳа як рафта пурс кун чӣ бала дошта боша ин командир? Командир? Командир. Тинҷия да ин лаё чикор касти товар дар дастат? Тинҷия намебини чикор кардестам? О дидесам, не ки нафаҳмидесам ту чикор кардасти. Ина моҳи калон аку. Ана мӯро аблава кардестам.